Ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи Ангур ва боғ. Имрӯз 20 апрели соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. Истодагӣ ҳастам дар назди ниҳоли гелосе, ки дусола аст. Мо инро бо тарзи шакли гиҷибӣ, гиҷибӣ, яъне ана хел косашакло, лекин 20, 25 то 30 дона навда калон мекунем. Ва баҳор ман инҷа якта якта бо монда буридагӣ будам навдаашро, то ин ки аз ҳар як навда мо ду навда гирем. Боз вай ду навдаро охири моҳи май калта мекунем, бо аз дутагӣ дутагӣ чорта мегирем, яъне ки дар як сол мо ду маротиба инро калон мекунем. Манам хеле ин бисёр зич биромадааст, бисёр ҷангал биромадааст. Мо инро бояд тоза кунем. Чӣ кор мекунем? Мебинем, манам якташро мебинем. И аллакай гулхона карда, соли оянда инҷо гелос мешавад, худо хоҳад, инҷо гелос мешавад. Мебинем нуки ҳамин, мебинем якта, дута, сета, сета. Дутае ки берун рафтааст, мемониму якташро мегирем, якташро мегирем, анами дарун рафтагиашро мегирем. Ана мебиём инашра, мана ин кунда, мана мо буридем, як 15 сантиметр монда, як, ду, се, чор тарафтааст. Дуташро мемониму дигарошро мегирем. Ана хел ба дастам шиканӣ мешавад. Ана хел мегирем, мебием ин тараф. Ин дута дорад, ин дута дораду якташ дарун дуромадагӣ. Дарун дуромадагӣ мо намемонем, мо дарун дуромадагӣ мегирем. Ина бинед, мана ин танҳо омадагӣ, як, ду, се, чорта дорад. Дутаи берун рафтагиашро мемонему дигарошро мегирем. Ин ба ин наздик аст, инашро гирем. Ин дута истад, ин дута дорад. Инҷо мебинем сета, инаш дарун дуромадагӣ, инашро мегирем, ин дута мемонем. Инаш ҳам сета дорад, бинед, як, ду, се. Мана инашро мегирем, дохил дуромадагӣ, инашро ҳам гирем. Хай, барое ки о дар так ҳаст, камтар кушод карданамон дар кор. Инҷода низ як, ду, се, дарунашро мегирем. Мана дидед, кушода шуд, шамол гузар шуд. Ино ҳамаш гулхона шуда истоданд. Ҳама ин соли оянда, худо хоҳад, мебандад. Боз ман инҷа сета будааст, дидед? Ин сета иста тунук, ин тунук сета меистад. Худо хоҳад, як моҳ пас ин қадар мешавад. Ино мо боз ана ҳаминҳоро ҳар якташро боз як ваҷаб монда, боз мебурам, боз дутаги дигам мегирам ва то охири сол ҳамин қадар мешавад. Лекин қисми поёнаш гулхона мешавад, соли оянда мебандад, дигарош бо гул кардан тайёр мешавад. Ва аз ҳамин мо тахминан як аз 20 то 30 навда боло мебурорем ва давомашро ба шумо нишон медиҳам, бо чӣ хел мекунем. Мана ин буд ба шакл дарории гелос ба даври гиҷибӣ. Дар паноҳи худо бошед, худо нигаҳбони шумо бошад. Ба касе маъқул бошад, як лайк монед.